ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Конибодон чорабинӣ бо шукӯҳи идона баргузор гардид. Дар он раиси шаҳр, намояндаи ҳукумати мамлакат, раиси кумитаи хоҷагии манзилию коммунилӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини раиси вилоят иштирок ва суханронӣ намуданд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндаи мақомоти иҷроии ҳукми давлати вилоят, раиси ноҳия, сокинон ва меҳмонони шаҳрро ба муносибати ҷашни Наврӯз самимона шодбош гуфтанд. Таъкид гардид, ки бо шарофати сиёсати фарҳангпарварона ва талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯз дар замонаи соҳибистиқлолии кишвар аз як ҷашни суннатии мардумӣ ба иди дорои мақоми байналмилалӣ табдил ёфт. Ҳамзамон аз хизматҳои бузург ва мондагори пешвои миллат дар эҳё ва муаррифии Наврӯз дар арсаи ҷаҳонӣ ёдрас гардиданд. Дар доираи таҷлили Наврӯз анъанаҳои гуногуни миллӣ аз ҷумла оростани дастурхони идона бо ҳафтсин ё ҳафтшин, омодасозии таомҳои суннатӣ аз қабили суманак ва баргузории маросимҳои мардумӣ ба мисли бозиҳои варзишӣ ва расму оинҳои қадима амалӣ гардиданд. Барномаи ҷолибу рангини фарҳангӣ бо иштироки аҳли ҳунари шаҳр манзури ҳозирин гардонда шуда, фазои идонаро боз ҳам шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид.